ассалому алайкум мухлисони канали Саудутиҷӣ. Ҳама каса чӣ хелен созен, хубен, саломатиётон хубай, настаренотон созай. имрӯз бардро як хонаи беҳтарина мисол видеоша дар ма рӯӣ кардан, ма ҳаму ози барои шуморо гап мезанам. Марҳамат тамошо кунем бардро касе ки ай шаҳри ваҳдат хонаи заминӣ, хонаи беҳтарин хариданӣ ай бардро ина тамошо кунем, нархшам арзонтарай. ози дар бораш мисол видео сар мешава, ҳама ҷои хонара сиёмка кардагиай, тамошо кунем, хулоса беҳтарин хона айда. ва бардро касе ки мисол хонаҳай мошина чизе ки барои фурӯш дорен, агар форатон ки мо реклама кунем, метавонем ки нами рақамҳои десен тариқи имо WhatsApp дар мо равон кунем, мо дар видеои оянда пешкаши харидоро мекунем. Ам як дона лайки бепала биҷқена, видеои моро тамошо кунем. Рафтем. дӯстони азиз, видеоро сар кардем, бо диққат нигоҳ кунед. бардро ина дарвоза ҳози медроем, нами хонае ки ана фурӯшиай, тамошо кунед, ҳама ҷоша сиёмка кардагиай, хишру дуруни хонара ҳози сиёмка мекунад, ҳама ҷои хонара сиёмка кардагиай, ба ҳазур бинед. баъд охири ами видеода бардро нархи ами хонара шумо мегӯм ки чанд сумай дар шаҳри ваҳдат айне ки тамошо кунед, ози беруни хонарена бардро ҳавли хонае ане ки мисол замини хонара сиёмка кардагиай, гирди ами хона маҳкамай. ина бардро ҳаму хонаи фурӯшӣ ози камтар берунша сиёмка мекунад, баъд дуруншам сиёмка мекунад. Дуруншам нигоҳ кунед ки чӣ хелияй, мисол ремонташ чӣ хелай нархи навош. ина бардро лесинсара ози меброем, лесинсара меброем, даровӣ мекунем. бардро ина дирни хона абои задагӣ, абои хишру фасон ремонт кардагӣ, ина тарафи дисти чапда як хонаш, бози дигари хонаша сиёмка мекунем. ина бардро дигари хонаш абои задагӣ, хонаи фасон, касе ки сум дорем бихарем бардро ина ҳама ҷои дирни хонара сиёмка кардагӣ. ина бо бардро беруни хонара сиёмка мекунем. анаи хонаш ремонт шкатурш кардагия бардро хай ремонт надора, мегири я ранг боруш мекунива, медрои зиндагӣ кардан мегири бардро. ина ана бари хона забор қати маҳкам кардагӣ. боз бо мисол ҳама ҷои хонара сиёмка мекуна. бибинем бардро ва маълумотшо ози ма гап мезанам. аввал ами исуси хонара мисол гап занем бардро, ина заминаш. ана ки бардро ози ма маълумотша гап мезанам, ба нархшам мемонам, хушу гӯш кунед. дӯстони азиз, аки видеоро тамошо карден, ози ма маълумотша гап мезанам, хушу гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, кӯчаи Дусматов, айкули роҳатӣ 300 метр поёнтар. 8 сотиқ заминда 4 дар хона қати кайлдораш кардагиай. хонаҳо ремонт дора бардро, ҳуҷҷатхона дора, ҳамом дар дуруншай, ҳуҷҷатош 100%, светаш ҳастай бардро, оваш на водопроводам дора, чоҳам дора, о бе проблема мақсад. гирди хона маҳкам кардагӣ, замини корамам дора. нархша 430 000 сомон мега, арзон мешава. ё ба квартираи навастройка боша, болои сумам битя мешава гуфтагия бардро. хай номрои телефонаш ҳастай, касе харидорен, номрои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара метавонен ки занг бизанен. боз бардро бо мисол аму видео мерава, бо ҳама ҷои хонара тамошо кунем ба ҳазур. номерош ҳаст, агар шумо мисол ами хонара бихарем бардро занг бизанен, срочни мефурӯшаша, срочни пулшон дар корай.